шумо медонистед ки чунин аврое ки дар атрофи Ламин ЯМАЛ ҳаст дар таърихи футбол ҳеҷ вақт набуд. Ба он нигоҳ кунед, 17 сола аввале чӣ хел ором ва боварибахш пеш аз бозии калон бо Реал Мадрид дар туннели варзишгоҳ менишаст. Ин бозӣ хеле муҳим буд, тақдири Ла Лига ҳал мешуд, вале ЯМАЛ ором буд, бо шишаи об бозӣ мекард, менишасту ба чизҳои оддӣ механдид, гӯё дар кӯча бо дӯстонаш футболбозӣ дорад. Вале дар асл ин яке аз ҷиддитарин бозиҳои мавсим буд. Ӯ ба майдон баромад ва мисли ситора бозӣ кард. Танҳо дар ҳамин мавсим 4 бор бо Реал вохӯрд ва аллакай 3 гол зада 2 паси головар дод. Ба назар мерасад Реал рақиби дӯстдоштаи ӯст. Баъди бозии ЯМАЛ гуфт: шояд дигар дастҳо аз Реал метарсанд, вале мо не. Мо ягон тарс надорем. Мо ҳис мекунем ки аз ҳамаи дастҳо беҳтарем. Ва фикр кунед, ин танҳо оғози роҳаш аст. Ояндаи футбол дасти ҳамин гуна ҷавонон аст. Дар мавсимҳои оянда ӯ албатта бозам беҳтар мешавад. ӯ ҳамаи чизро дорад ки беҳтарин бозингари 10 соли дигар шавад ва мумкин аст ки чунин ҳам мешавад. Шумо чӣ фикр доред?